салом алайкум бародарони азизи дилиҷон, хуш омадем ба канали ма Баҳром Медиа Официал. ҳазор омад барои дастгириҳо, барои падешгоҳ, барои ҳаматон. Чӣ хеле ки медонем бозӣ рафтем сабаб бозии 500 рубла, яъне ки Kia K5 рафтем як бор тамошош мекунем. Чӣ хеле ки дар Москва мондагиам, гуфтам рӯзи 20 финалша мезгаронем. 5100 дона билет мондагиай. Насиб боша буд шава смела бозиша мезгаронем. Рафтем як бор дурум берем тамошо мекунем. бародарон азиз, хеле ки ина тамошо карден, кияра тоқа хича дурунша бо уҷа Мерседес ҳамаи ҳамаи мошина мемонем. Ятай дига Camry 6 бародарон азиз, нигоҳ ку агар ки кадом нафаре ки бихоҳ ай Тоҷикистон инами Camry 6 метимаш бифораш дар Москва пулша ё Camry 6 метимаш. Чӣ хеле ки маъқул айтона илтимос видео то ахира тамошо кунед. Аввал ай ҳамат узр мепурсам ки ҳар рӯз мефтен ака видео нав кун я мошини нав кун. Мақсад ҳар рӯз видео кардан дар мақсад ака ма успед намекунам. Просто смела дастгирӣ кунем, бозиш гарени баъд дур мешава. Чӣ хеле ки мебинем чанд қа мошина ёзи мерем, ҳама мошина дурам берем тамошо мекунем. Дальше нархи билетиш 500 рубла ба тоҷикӣ, ба урусӣ 500 рубла, ба тоҷикӣ 75 сомон партоем туғрияй 100%. Илтимос ай ҳамат хоҳиш мекунем сабр кунем кам тараки дига. Чӣ хеле ки медонем ман то ахири билет ман мефурӯшам, бозӣ ман честна 100% мезганам. И хели гап дар канали ман нест ки бирава нарава, и хели гап нест. Мерава иншолло вақте ҳаракат кардӣ, вақте ки видео кардӣ доверияи мардум даҳӣ, иншолло мерава. Кадом нафаре ки ҳозир шида медонӣ 100 дона билет мегира, 100 дона билет мегира, я iPhone 14 падарка меша, iPhone 14 Pro Max чи 14 Pro-и X-seri дар корпуси X-seri мешава. Илтимос бародарои азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунам нашоти ҳам телефоно iPhone 14 X-seri ай дар корпуси X-seri ай. Илтимос як бори дига ҳаракат кунед. мо 35000 билет 1000 рубла фурӯхтем, 37000 фурӯхтем, 27000 фурӯхтем. чӣ накардем ку барои ҳамаи бародарои азиз ӯ қай дига билетш мондагӣ нест. сабр кунед, иншоалло бо беҳтарин бозӣ мешава. бифоратон дар Москва дар байни халқ мезгаронам. чӣ хеле ки инамиҷа диден шедригира ҳамушам ҳамин хел фоидаш дар кор нестай, не ки билет то ахира мера ба бозира мезгаронам. ҳазор ҳамач калон як бор мерем ҳоли мошинаи Москвара дирим берим ҳамаша тамошо мекунем, бо дальши гап мезанем. рафтем.